ассалому алайкум тамошобинои азиз, бинандагони канали мо. умедвор ҳастам сиҳатманд бошед, тандуруст бошед, ҳамаи шумо дур аз офияти газандҳо бошед. инҷа деҳаи ёл аст, ноҳияи Шамсиддини Шоҳин, вилояти Хатлон. имрӯз ҳашари кашидани хати оби нӯшокӣ ба як қисмати деҳаи ёл. дӯстои азиз, кори хайр ба ибтикор ва саҳмгузории 4 нафар бародаро Комрони Исо, Зафаршои Раҳматулло, Ҷаваршои Раҳматулло ва Синатулло Зиёев як миқдор маблағе хайр карданд ва ба як қисмати деҳаи ёл хати оби нӯшокӣ мекашанд. дарозии хати оби нӯшокӣ аз 2200 метр иборат ай, ба қабрҳои амон диаметршон 63 мекашанд ва як қисмати деҳара ба оби нӯшокӣ таъмин мекунанд. хуб дӯстои азиз, дар ҳаққи бародаро дуо мекунем, худо хайршона қабул кунад. давоми кор ба таври ҳашар бояд ки ба анҷом раса. аллакай кора сар кардагиянд мардум. ҳозир мерем ҳамроҳи шумо нигоҳ мекунем. хуб дӯстои азиз, мо аз аввал фикр кардем ки замин ях ай, яки ях набудааст. бале бачаҳо, чхелай кор? саломат бошед. менат ая? ях нест замин? яхай меканиш. чанд қа яхай? хела ях аст. яхи болоша бикани замин мулоим ба дигарша. офарин. дӯстои азиз, ба саломатӣ нигаҳ накарда мардум ҳашари кори хайрда ина аз ҷумла акай нур қанша бизан ба саломатӣ, вазъи саломатӣ бадаш нигоҳ накарда иштирок карда исӯз дар кор. боракалло ака. саломат бошед. вақша аминҷа мега чуқур букани, вақша тилло будаст дар ами чуқуриё. агар бели чуқур буд роя миёвӣ. биёвиш миёвиш наёвиш шланга тайхо. тайхо чуқур ани? тайхо кушанем бо гармтар мешавад. хайр рӯз якум шуд бо одам шо мешавад. имрӯз рӯзи аввал ай, ҳа? рӯзи аввал ай, одамо каманол насиб бошад, бо бисёртар мешавад, бо мардум миян сарҷам бо меканем. тезтар чиш мекунем. кора ба анҷом мерасонем. гуфтанд дарозии ами хати оби нӯшокӣ 2200 метр ай. рост мегам. рост меган, а? чӣ мегӯен ами дар ҳаққи бародарое ки хайр кардан, маблағгузорӣ кардан, ами кори хайршона қабул кунава, дар номаи амолшон навишта кунава, хай бо якшона азур куна, бо амта хайркам гирам, бо ами одамои беёвдава, берав рудава. рост. хай хизмат кунанд ки дар ҳаққи ҷони худиёшон. ҳам хеш таборшон ову мехӯрад, ҳам дар номаи амолшон навишта мешавад. бале бале. маладес. худо барори кортун бита. раҳмат. назримашо бале. чхелай кор? нормал бештар. сахт нест замин? хай иҷаш воли мени хутара. регай камтара ани? камакай регай. ҳоли бо иҷара бигзарем, бо замин мулоим мешавад. барори кор. бале устоҳо, шумо ба иқбол бидастен ани ҷои мулоимтар шуда. ҳоле ҳолу тараф бигзарем мулоим мешавад. бо уҷада реги мулоимтун метем. барори кор. дури баъдаш напартов. деҳқони асил ҳама чиз ҳастӣ. чуқуркани асил.
استراحت 5 دقیقه استراحت 5 دقیقه اون او مرده که خوب نو اومده است این وقت استراحت سلامت باشین شیر بچو سلامت باشین دوستای عزیز کار به مرام ادامه داره در دهه یال گفتیم نایه شمس‌الدین شاهین خط آبی نوشاکی به درازی 2200 متر به دستگیری و خیری برادران کامران عیسی ظفرشاه رحمت الله جوهرشاه رحمت الله گفتیم و ضیاف سنت الله همین خط آبی نوشاکی کشیده می شود کار ادامه داره دیگر دوستای عزیز این یک چند روز دوام میکنه باز از جریان کار برای شما نوار میکنیم حتما گزارش میدیم در امان خدا باشین برادران خدا نگهبانتون باشه ویدیوی ما را حتما تماشا کنین از کار بار از فعالیت مردم دهه آگاه باشین کار بار میگه روی خرک رفته ایسوس توکل تو به خدا دوستای عزیز